салому алайкум ёру дӯстон муҳтарам ҳаводорои канали мо, хуш омадед ба канал. баҳри дархости подписчикои ҳамин аз ҳоҷи амиру будагиҳо чандин бор аз ман ҳамин чиза дархост кардам. ростига ман намедонам дар ин чӣ аст. гуфтанд ки илтимос рафта ҳамун стадиони похса. гуфтам ҳамин похса мегӯм, похса куҷо бошад, чӣ бошад. агар мабода он кас донад ки ҳамин похса чӣ ба похса мегӯянд, ҳатман дар зери комментария ҳамун баён кунед ки чӣ аст ин похса. ман ҳамин стадион ростига вақт ҳозир стадионҳои мини буромадагӣ аст. эҳтиёҷ ба стадионҳои калон нест. ҳозираш ҳама аз ҳамин намози шом сар карда то соати 12-1 шаб мардум дар стадионҳои мини футбол мезананд, футболбозӣ мекунанд. лекин ҳамин дӯстон дархост карданд ки ҳамин стадиони мактаби 12 похса гуфтанд ҳамонҷо як навор карда ба мо нишон деҳ ки дар чӣ ҳолу аҳвол аст. шояд дар онҳо мехоҳанд ин стадионро таъмир кунанд ягон ҷояшро, ё ин ки дар ин ҷо ягон чӣ бино кунанд барои ҳамин удобство мегӯд, барои удобствои ҳамин стадион. масалан мешавад дар фасли зимистон вақти бекорӣ ҳамин минтақаи якумш аст ки бисёр футбол бозии футбол ташкил мекунанд байни калхозҳову ё ин ки байни ҳамин мардум худашону ҳама хел чизҳо ташкил мекунанд ки бозӣ мекунанд. як вақти мардуми бекор чоқ мекунанд. азбас ки дар ин фасли тобистон ки мардум ҳама дар муҳоҷирати меҳнатӣ ё ин ки дар саҳроҳо ҳастанд, аммо одам ёфт намешавад ки дар ин майдонча магарам ҳамун андике аз бачаҳои ёш бозӣ кунанд. ана ҳол аҳволи ҳамин стадиони гуфтагишон. дар ҳамин ҷо як биное ҳаст, намедонам ҳамон ҷо раздевалка бошад, чизе бошад. ҳамон ҷо як ман пешаш мерам. ҳоли ман аз ин бачаҳои ҳамин ҷо як мепурсам ки ҳамин ҷо ягон ҷо шипанг аст ё ин ки раздевалка. агар видео ба шумо писанд ояд, ҳатман бо фикру андешотон менависед. ва як чизро гуфта гузарам ки ин чизи муҳим аст. агар шумо хоҳед ки ҳамин канали мо дастгирӣ кунед, ҳатман дар федератсияи Русия бо VPN ҳамин наворҳои маро тамошо кунед, чунки дар он ҷо рекламни роликҳо мешад. шумо онро пропускат мекунед, аллакай барои ман як андаке ҳам бошад, як центҳои муайян ба суратҳисоби ҳамин адсенси ман ворид мешаваду ман гуфти ба яки соҳиби пул мешавам. ана дӯстон ҳамун ҷои даркориш омадаем. ин бачаҳо ман роҳнумоӣ мекунанд ки дар ҳамин ҷо чӣ кор рафта истода. ин раздевалкар ки пӯш истода? афонди мардум мардум пул ҷамъ карда пӯш истода. аке бинемаш. ана воқеан мардуми ба варзиш чӣ мегӯд, ҳамун варзишро дӯст медоштагиҳо барои ҳамин худашон аз бо дастгирии ҳамин йигитҳои ҳамин диёр хестан ҳамин чиза пушти ҳамин раздевалкара. агарчи калон ҳам набошад, воқеан аксар вақт дар фасли зимистон бозӣ мешуду мардум либосҳояшро дар ягонҷо тӯда карда мемонад. лекин инам бошад як хубӣ барои мардум ки либосҳояшон дар кӯча неё, дар ҳамин дохили ҳамин бинои агар хурд ҳам бошад ба ҳар ҳол ҳаст ки дар баъзе майдонҳо нест. мана ҳар 4 нефталок кардагӣ асту бо мардум дастгирӣ кунед. хусусан мардуми ҳоҷи амиров ки аз ман дархости наворгирӣ кардан, дастгирӣ кунед ҳамин биноро то фасли зимистона ба пуррагӣ аз даст бароранду мардум соҳиби ҷои
رزدیول شود. این بود اندک نوار برای شما دوستان. اگرچه نوار من زیاد هم شده باشد، حتما باز هم میگم که نوارهای من رو حتما با VPN تماشا کنید تا اینکه اندک هم باشد کمک شما اگرچه پریمای به من نرسد، لیکن با واسطه اینکه در VPN بسیارتر رکلام هم میشد در رولیک ها، از شب انمون رولیک ها به من هم اندک یک فایز معین به صورتسای من وارد میشود. باقی سربلند خانواد باشه. اگر ویدیو به شما پسند آمده باشه، اینا با خودتون میبینه. من اینجا با بنچ میگود بازوان انگلیسی، همون جای نشست ساختگی هستن از چیزای عادی، اگرچه عادی هم باشد به هر حال در دیارهای قشلاق میشه. و این انده که خور داشته است، خیلی خورا با برطرف میشه. باقی سربلند خانواد باشه. این بود انده که برای شما نوار گرفتم. باقیش دیگه در طرفی راستی میدانچه، همون جایی در کاری گفتیم. باور چند روز میشد که خیلی هوا تصفان است در منطقه خودمون، در همین مسجد خودمون. واقعا طاقت فرسا خیلی گرم میشه. تقریبا 40 یعنی که زیاده از 40 شده ایستاده باشد در کار. اینجا مکتب، هنگه مکتب نوار نمیگم چون ما در اونجا اجازه نداریم. خب باقی سربلند خانواد باشید. دستگیری کانال را فراموش نکنید. پادپیسات نکرده باشید حتما پادپیسات و لایک رو گذارید تا اینکه همین نوارهای ما باز پربیننده تر گردد.